Созен назен тенжи бадем бачо и видео намаша дар YouTube канали ма чикали ки дидам дина талхай лайкои YouTube кафонден хай надеюсь бу бисёртар мекафонен бесен момента опусти накрем як бор ята поён будроем бадал чашакнем айшмоши лайк комментария и так далее ва имрӯз чикали ки мебинем соат дамо 6:52 саҳаре понедельник яъне рӯзи душанбе ва ман рӯзона ягон бор кор кардагӣ набудам барои ҳамон хостум ки бисанҷам рӯзона яъне саҳар барвақт ренак чихе кор мекунад против ма кор мекунад или не ягон сделка кардагӣ нестам якум сделка май дар пеши чашми шумо ва мақсади гап уже аиз пас ма шумода савол метавонам барои чӣ ма поён даромадам ҳаминҷа боло не дар комментария обязательно бинависен ва як хел ҷо шояд естественно ма худам мефаҳмонамтон штоби знанияи шуморо ма бидонам то чӣ қадар омадагӣ расидагӣ ва ҳамчунин насоти индикатору чӣ индикатор шумода маъқулае биген ман информатсия метавонам дар иҷа чӣ хеле ки мо менем волатилни моментай ва сделкаи моро чанд қаш мондай 8 секунд шумон гепи поён дод ва 4 секунди дигаш мондагӣ метавонад сделкаи мо нагзара ва рои ҳамин мо чӣ кор мекунем як дақиқа бо тарафи поён медроем як баробар зиёд карда ждат мекунем мақсади гап локальни точкамон ва максимальни точкамон дар иҷай ва рӯи тренд бигирем восходящий тренде дани ситуацияда ба кави гирафтистай барои ҳамин мақсади гап ма барои чӣ поён омадам якум точка инахай дуюм точка диден ҳолати пробой дар ин эҷа будагӣ тамом яъне верхни коридорча обновид карданда ва дар эҷа чӣ кор мекунам ма естественно чизам ма шуморо нишон метавонам вау кайф 2 дақиқа тарафи поён медорам иҷада пробой жданаш невозможное анака возможное барои чӣ ки ма 1 минутара нигоҳ доштам ку ва ина максимални ценаи мо то ҳамҷа рахистагӣ тамом яъне ва ждат мекунем ҳозир инами коридора бояд пробой кунад агар кат значит пробой мекунад накат тамом ба ҳамин чӣ гап мешавад 50 секунди свеча мондай ва свечаи нав сар мешавад сделкаи мо мегзара иш разницаи чанд пункати нагзашт ҳозир бинем мо яъне якум нагзашт дуюм нагзашт правильно и сделкаи шавинаи мо буд иш разницаи 28 пункати нагзашт ва инаи дагон мегзара ҳама чӣ идеально меша отес сумои калона месӯзона як бор бинем ку 444 ма чӣ гап меша ка паш тут мекунад ёки чӣ хеле мешавад мебинем хай реальни пара ба фикри ман сари рӯз смешное барои чӣ иқадар процента ма кор намекунам вообще ма короче да ҳамҷа кор мекунам отес да отес сумора кор мекунем ва имрӯз ният дорем ки ягон $10,000 насиб иншоаллоҳ вивод кунем видеои маро метавонед дар телеграм канал бидроен тамошо кунед ва постаратся мекунем ки мақсади гап ҳама чӣ прозрачный бошад барои ҳамон чӣ гуфтанем шумо дар рӯзи бахайра орзумандам бародаро ва дар видео ман сел надорам рости гап агар $1,000 кор кардем бас мекунем $1,500 кор кардем бас мекунем мақсад и хел бугӯй ки естественный цел ранги дига видео ман мемондум и хели сел рости гап надорам чӣ хеле ки дидем целмон тарафи поён буд ва тарафи поён плюсмона гирифтем ва ҳозир разницаша мебинем 146 пункт яъне чӣ кор мекунем даи пара стоит сделка кардан ҳозир 1 минута даем мо правильно 1 минута даем даи валютни пара чӣ кор кардан метавонад поён биёяд яъне инаи текуши локальни точкаша обновид карданда хеб ждат кардан не наше дело же дар иҷа чӣ гапе восходящий тренде разворот яъне ай боло шудагӣ дани ситуация время нисходящий тренде ба ҷои 1 дақиқа медаромадам 2 дақиқа даромадам бахшиш узри зиёд барои чӣ поён ҳозир ман шуморо мефаҳмонам чӣ хеле мебинем нисходящий тренд мурофтеса ва мақсади гап оли кассатсия накарда буд ма камтар зарани даромадам ҳеҷ гап надорад мақсади ошибкаи естественно ай ма ай хидмат ягон кас нест ва тренд поёнияи мо бояд гиҷо сделка кунем тарафи поён правильно ва локальни точка поддержкамон ҳозир ман шумо дар мемонам дар гиҷо будак яъне дар инами точка будак ина локальни точка поддержкамон дар иҷа яъне ай нисходящий тренд хез буромад гиҷора боло рафт ва омад иҷада
яъне пробойкат локальни точкаша ва дани ситуацияда чӣ кор кардесая, локальни точкаша обновит кардесая. Вақте ки ира обновит кунад, агар ки пробитияи линия шава, иҷа бояд свечаи уверенӣ пайдо шава, яъне бе тен, бе ҳичи. Ва 5 минута авзор мона. Як бор мебинем чанд минути свеча мондагия, перед последни свеча мон тен додагия, последни секундажда диден. И свечаи мора мақсад 1 минута мебуд, уже сделкаи ма давно гузашта буд ва и свечаи 5 минутаи мора 2 минути дигаш мондай ва сделкаи мора 40 секунди дигаш. На всякий случай дагон ма тайёр мекунам. Коэффициент 2.2 мекунам. Там подождать мекунем. яъне ҳози ҳамин свеча агар дар инҷа буд мешад, геп боло медод, яъне вақти ман намерасид 11 секунди чиз мо мондай, яъне время мондай, чӣ хеле ки мебинем чӣ гап шуд, объем шуд тарафи боло ва тен шидестай боло обратно. Хай сделкамона ба плюс ба анҷом расид. Плюси хелмона гирифтем ай валютни пара. Дальше мерем дар инҷа чӣ кор кардан мо мебинем, яъне локальни точка сопротивления мона мебинем, мақсади гап ва просмотрои ютуби ман безбашани бад рафтеса. Ба фикри ман дар гӯши ҳама расидеса кору гапои ман. ва 500 подписчик бовар кунед, даже 500 ам не, 490 чанд одам мо медонед гӯши ҳамаро ҷумондесем. дар инҷа чӣ кор мекунем, як дақиқа боло медроем, ҳозир мефаҳмонатон барои чӣ боло поён не мегумтон. Мақсади гап локальни точка сопротивления мон буд, пробой кардан метавонад, ине коридор омадан метавонад. Мақсади гап дар бисёр ситуатсие ки ман аҳамият додагиам, ай инеми ҷо разворот, яъне ки ҷо мешава верхни точка мешава. Барои ҳамон ма тарафи боло дуромадам ва максимални уровни мо дар ине ҷое. Агар ман ошибка кардаги бошам анализимда, ягон ҷои зазора нишон наметаҳад, яъне ситуацияра ма постоянно аҳамият додагим. Вақте ки точка локальни сопротивлениеша ай тарафи боло поён меояд, обновит мекунад, дальнейшем шаги свеча направлениеш тарафи боло ишуда метавонад. Барои ҳамон ман дуромадам ва ситуацияра ҳозир ман ҳамин шумода нишон метам. Мақсади гап дар инҷа пробой шуд, дар инҷа нижний пробой ина омад передел. В основном торговаться кардагиам дар инаи коридори мо. Чӣ хеле ки мебинем разница 1 пунктати ай ман нагзашт, 1 пунктати бояд нагзашта боша, по идее не 4 пунктати нагзашта, яъне омад ина диден дар инҷа сделкаи ман буд шуд. И ягон ҷои вайш нестай. Боло дуромадан можно ай биёем лучше намедроем, чтобы шумода ман нишон батам дар дига пробой нижний шуда метавонам. Барои чӣ ки дар инаи коридор задержка се наштаги ва рӯзона мақсади габрина чӣ хел кор мекунам ман намедонам ко. Правилно, мо бори рынок намекунем, бори вақт монам намекунем, бори ягон чиз намекунем. Естественно, нисходящий трендай бояд ки ҷо сделка кунем, тарафи поён сделка кунем, лекин ма ҷои безеб дуромадем. Барои чӣ? Барои чӣ ки мо бояд ҳар як максимумаш дад кунем, яъне ай ине ҷо тарафи поён будроем. Фаҳмо? Ай ине ҷое ки ман дуромадагим, ай ҷа вообще не стоит. Барои ҳамон ман чӣ кор мекунам, зарани инҷа ма зиёд мекунам, ба шарти агар чӣ кор кунам, откат бата тарафи боло ва ман тарафи направленияи поён боз сделка наметавонам. Штат мекунем чӣ гап наша. нисходящий тренда фақат по стараться кунен ай боло поён будроен, восходящий тренда вақти рафтестай боло рафтестай ай ини коридораш мақсад тарафи ҳозир хай нишон метам, ягон восходящий тренд боша нишон метам. Ва дар инҷа чӣ гап шуд, яъне инаи сделкаи мо нагзашт ва дар инҷа ду сделкаи дигаи мо ира покривать кардам. Фикр кардем дальше газоват мекунем. дар инҷарам нисходящий тренда чӣ хеле ки гуфта будам. дар инҷа чӣ гапай, дар инҷа нағмабозӣ рафтестай. дар инҷа ина восходящий тренда мо бояд ай кадом ай гиҷо будроем, мақсад савол бисёр мешавад. ай
ҷои последни касания точкаҳош, яъне инеҷа да касатсия кардагие диден уровень метавонад чикор кунад амҷ то инеҷаро буфуроя метавонад ва ҳамчунин метавонад разворот кунад. хобу шумо максимал кошаш дад кунед агар зона комфорти шумо омад ба сделка да бдуред. фаҳмо анаки да иҷа як бистем камтар ошибка кардем. моментално айдаст додем, хайр гап не. ошибкаи безеб кардем, қариб 484 мемондем. мақсад сумои фальш мебуд, хай ба ман мемонду мухимон шо бара сумои воздух кор мекардем ба ва тани $508 мега ки ман плюс даем ба гуфти логикаи ҳамин, лекин ман ба фикри худам зиёд плюс даем. барои чи инаи 408 инаи се тарафа криват кадаги хит кардем. ҳамин 408 нами 4 нивдаш низ делкамай нигоҳ кунед, дал чизо кунед. 408 плюс 92 плюс 2 таега 92, яъне уже $600 плюс, даже зиёдтар. ва из делкамон даромадем, гирифтем плюсмона ва мерем. любой парада ма ай рӯзи кор кардагим, сар кардагим, яъне трейдинга шумо метавонед чикор кунед, телеграм канали ман бутуред, моҳи медонед ка тамошо кунед, июла, мая, апрела, любое времяша тамошо кунед. ман дар любой рена кор мекунам, отс, не отс, любой чишта. барои чи? барои ки любой чишта знания дорам, а одаме ки знания надорад фақат ҳамин манипулятсия, аудитория карочи када метавонад тамом айдасташ гуфти гапҳо ҳеч намеябахто, намедонанд чӣ кор кунанд, чӣ хел халқа фреб кунанд. барои ҳамон коре кунем ки ақла кор фармонед ва дар дили неҷа ақл чизи важне. ҳайволи саркадагӣ мегуфтам ва то ҳозирам такрор мекунам. одамое ки курси отс хондагианд бо шуморо совет метаҳанд ки дар отс кор накунед. ман кайф мекунам. неча себе. ҳар якташ шумо метавонед дар реални пара кор кунед, ҳар якташ шумо метавонед дар отс кадоми дар ҷой кор мекунед кор кунед. мақсади гап ки ҷода комфортния, ки ҷои шумо да сум меёрад ва дар иҷа чӣ гапай евро иҷада ман чӣ ба ира зиёд кардастам, иҷада бояд кам кунам. момента ай даст додем, бояд ай неҷа меқабидем, яъне ден логика ҳамаш як чизай, иш аюш дига не. да иҷа диден дани ситуацияда волатилность бисёртара реални рынокда. барои чи ин нав сар шудагие, яъне саҳар ина ай неҷа сарш додан диден. сарш додан ценамо чикор кард, я пробежитие нишид, баъд рафт дальчи ҳамхи гапи чап шуд. барои ҳамин ҳозир верхни калидор дай ва иҷада естественно агар ки ай инеҷа меқапид сделкаи моро уже плюсмона мегирифтем, ба сабаби ки ай инеҷа қапидаги уже плюс рафтан и медонед 1:90 мақсад. дар иҷа чӣ гап шиданаш мумкине ки бояд мара плюс бута. фаҳмо ҳозир агар инами свечамон инаи калидорро биёя, мақсади гап бо айҷа ма медорам, куҷо медорам, тарафи поён медорам, боло не. правильно логика. боковое движение поён, ай поён медрои боло, ай боло медрои поён. мақсади гап обични корай дар ситуация. барои ҳамон чикор мекунем, кор бикунем, бигарден ақла кор фармонем, тамом ҳама чӣ мешавад. ва инҷа бо обновить наш тестай диден 692 мега пайдаю погода шикарная. 76 соат. чикор мекунем мо? яъне плюсмо нагирифтем 76%. не очень гуфти гапо хорошо. мешава. мерем бо дига ҷо. ягон паре 92% надора ки охи будурӯз сделкуро берам шакни даҷа чӣ гапай.
Да, инҷо чӣ гапе? Поддержка будагӣ, поддержкаша пробойка дагӣ, локальный точкаша да иҷарам ҳамон ситуатсие ки да у пара буд валидни пара да инҷарам подобие такой ситуатсие ва шикор карданаш мумкин не да иҷа свечае бераҳмона шуд я дақиқа ман боло медурам хай барои чи поддержкаша пробой кард ва обратно стремиться кардесте трени ҳами калидор биёя будроя барои ҳамон тарафи боло дуромадума ва ждат мекунем ки 1 дақиқаи мо мераса ё ки не ва дар иҷа чӣ хеле ки мебинем свечаи 5 минутаи моро 2 минут шумондагие чанқа 2.5 минут қариб восходящий тренд восходящий тренд чӣ хеле ки ман гуфтамтон ай поён боло бояд будроим торговаться кунем по идею по тренду фақат кор кунем тамоқтон мефаҳмем против тренд кор накунем индикаторе ки намефаҳмем мақсадига ба он индикатор кор накунем ва ман одаме ҳастам ки ягон индикатора мақсадига вақти анализмда даже истифодашо намебарам фаҳмо единственное знание ки дар сарам аст я истифода мебарам ва точкаи фуқат ман барои чи дуромадам ҳамиёша мемонам тамом ва дар иҷа бо и плюс мо ҳам гирифтем ай валютни пара ҳамин пакетовшон последнее время камтарак залагаться мекунам ба сабаби чӣ боша ман рости гап худам намедонам ба сабаби чӣ боша ва дар иҷа чӣ гапе нисходящий тренд ай поён боло дуромадан можно ё пробит шудан дар нисходящий тренд висока вероятность фаҳмо барои чӣ ман боло дуромадам поён не правильно вақте ки медонам ки нисходящий тренд чӣ хеле ки мебинем дар ҳамин калидор задержка цен рафтааст яъне нарх барои ҳамон тарафи боло дуромадам якам откат дуюм точка откат ва дар инами ситуатсия сеюм точка откат шуданаш вероятносташ бисёртаре барои ҳамин тарафи боло дуромадам ва нигоҳ мекунем ки чӣ гап шуд дар иҷа обновить нашудаед не пакета опшенози як сделкаи ман нагзара баъд ҳами инами ҷои сумми маро обновит мекунад точнее ҳозир агар ҳамин нагзара нигоҳ кунеда ман як бор обновитш мекунам сразу ҷош да обновит мешава орӯз да у видео ам хеле шида буд ку дорен ина нав обновит шуд 914 и бигзара уже получается $100 $1000 ровно мешава тамом чӣ хел дар течени чанд минут рости гап намедонам $1000 кор кунем торговый план задем ва насиб иншалло имрӯз мо дар телеграм канал вивод карданем вивод мекунем чӣ гуфтаем бародаро шумо лайк поддержка ва реальном времени да чӣ хел сум кор карда мешава инами короче барои шумо буд ва ҳозир ман видеоро мекушам мақсади гап записа шумо чӣ комментария да мене яхтона бинависен во-первых чира намефаҳмем нашуди чӣ видео кунам ва чтобы мада удобно шавада нашуди чӣ именно шумо да видео партом ва ҳамчунин нашуди челленҷа иншалло скоро давом метем ва ҳама каса дар панои алло бошен раҳмат ки хатима биден то охира ва инаи сделкамон чӣ хеле ки гуфтам ку ҳозир мегзара мақсади гап ровно $1000 бояд бошава по идею $91 плюси $14 ин мешава 1000 чанд доллар бародаро ждат кардан қини бада биёин як сделкаи $1 мекунам чтобы на 5 секунда мекунам 5 секундаш мекунам нагзара зур мешава ба сабаби чи инҷа бояд обновит шава ки тез ма шумо нишон тем леки сделка гузашт бо $1 хай боло мемонем 5 секунда нагзара мақсади гап чтобы вай шава обновит шава ана ки инҷа бояд обновит шава правильно $1 мо нагзашт инҷа по идее бояд обновит шава не нашуд чиба лаги ганда бисёдуро ҳамин пакет опшн якам таракҷат мекунем ҳозир мақсад дар ҳамин сфераи мо в основном дани время ҳозир мошенникҳо ганда бисёр шуда ки илтимос як бор я такрор мекунам эҳтиёт бошед сумми лёгки да ягон ҷо нестай мақсади гап сумми хеле осонрав чӣ хеле ки ман дар эфирам постоянно шуморо мефаҳмонам ҳам хеле сум неста и гап чап дуруғе бовар накунед нашуди гап чап ман ай аввал мегуфтам ва то охира ҳамира газават мекунам ҳозира одамо ҳамин гапҳои маро мегиранд чӣ кор мекунанд
яршалиш мекунанд, как будто вайо придумат кардиян, реальный рынок ша и так дальше, как будто вайо намедонам хай. Чи бугам ма кордор тонестам. Любой чи биган чи хеле мақсади гап зиндагишуно пеш барам тамом. Ма давони $1 сделка кунем, чи гап мешавад? Инҷа обновить шавад, что ма шумо нишон тем $2 нагзаш хай пакет опшн $2 нагзаш давай обнови да. Обнови наконец я бори хеш кунем перезапустить кунем ку. Не, олям оздай накадай. Что би шумо да нишон тем да, ба нагем ки ман барои худам и так медонам ки $1000 плюс даем барои шумо. Барои чи ки последний инаи сделкаи мо гузаштагӣ буд, правильно? На 14 нишон дод. Ва инаи гузашт 91, получается бояд $1000. Агар $1000 дар инҷа шудагӣ набоша, бо ҳисоро мекунем ки хеле ки мебинем $1000 шуд. Дар панои Аллоҳ лайка бераҳмаш комментария да менен яхтонам найсин.